метавонед ки границаи Қазоқистон бигзарен ва дар ҳол ҳуҷҷатотона дуруст кунед. Брат 5 октябр 27 медаром иншааллоҳ. Вале агар зиёда аз 2 писар бошен, як бора 2 каса ба хизмат даъват кардан мумкин. Табобати ҳама намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, остреохондрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра ва грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва табобат барои бефарзандӣ, суроға, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва то охирша тамошо кунед. Як ахбороти нав баҳри шумо. Пинҳонсозии аслиҳа ва парвози бесарнишинҳои Қирғизистон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳушдори Душанбе ҳушдор додааст ки идомаи моҷароҷӯӣ ва фиребкориҳои ҷониби Қирғизистон дар наздикии марз бо Тоҷикистонро чун омодагӣ ба ҳамлаи навбатӣ баҳо медиҳад. Дар ин бора вазорати умурии дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ва иттилоъ додааст. Ба иттилооти манбаъ, рӯзҳои 19 ва 20 сентябр парвози бесарнишинҳои Қирғизистон дар фазои Исфара, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Рашти Ҷумҳурии Тоҷикистон сабт гардидааст. Яъне ки пас аз ба имзо расонидани созишнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон оиди оташбас кардан, то айни ҳол парвози бесарнишинҳои Қирғизистон дар фазои Ҷумҳурии Тоҷикистон сабт шидастанд. ба ҳамин хотир гуфтанием ки мо ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд баҳри ҳифз кардан ва ҳимоят кардани ватани худмон омода бошем ва ҳамеша дар ин хели рӯзҳо паҳлӯи ҳукумати худмон бошему ватани худмона ҳимоят кунем. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷа ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам, касое ки дар Москва ё Московский област қарор доред. Агар ки ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ боша ё ки ҳуҷҷатҳои шумо фалшивӣ боша, бихоҳед ки ҳуҷҷатотона қонунӣ кунед, аз границаи Қазоқистон бигзарен, истифода кунед. Барои границаи Қазоқистон рафтан метавонед ки дар ин рақамҳо занг бизанед, айноми ма ҳатман гап занед, бо нархи арзон худо хоҳад соқи саломат бурда шуморо меёра ва ҳуҷҷатотона барои дуруст карданаш кӯмактон мекунад. ҳатман занг бизанед. Назаров нависонда: брат 5 октябр 27 медаром иншааллоҳ. Мара мебаранд ҳами призывда ё ки не, повистка омадай. Яъне ки пеш аз 27 сола шиданат аллакай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ шидагиай. Ва дар ҳамин ҳолат ки то рӯзи 5 октябр агар ки ту ҳозир нашавӣ ба военкомат ва агар ки тура дар ягон ҷо дастгир накунанд, 27 сола кишидӣ, аллакай аз хизмат озод мешавӣ. Зе нависонда: ягон кас автоматӣ намешавад гражданство. Гражданини Федератсияи Россияро дар назар дошта бошед, чандин роҳҳое ҳастанд ки бо тариқи автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Россия мешавед. Дӯстов нависонда: ака ҳами акам дар хизматай, мара мебаранд хизмат. Дар ҳолате ки дар оила 2 та писар бошен, то дигариш омадана тура намебаранд. Вале агар зиёда аз 2 писар бошен, як бора 2 каса ба хизмат даъват кардан мумкин аст. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, военни билета харида мешавад? Бале, военни билет қонунӣ харида мешавад. Бо пардохт кардани 26880 сомон шумо дар тӯли як моҳ соҳиби военни билет мегардед. Таҷ видео нависонда: давшав ҷавоб наметӣ, инстаграм навис, бо гап мезанӣ. ҳолатҳое мешавад ки мо вақт намеёбем суҳбат кунем дар инстаграм ва барои ҷавоб надодан фикр мекунем хеле суханҳо дар кор нестай. то ҳадди имкон ба чайни зуррасмон дар YouTube барномаҳо карда ба саволотон ҷавоб гардонидастем. Бекмуродов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳами дар метро пардохт накарда даромадӣ. Сотрудники метро қапида мигратсиони картара гирифт. ғайр аз штраф ягон ҷои безеб дора ака. Барои пардохт накардани пули метро танҳо 1000 рубл ҷарима мекунанд. Тамом, дигар ягон безебӣ надора. Вале агар дар як сол зиёда аз 3 та ҳамихели нарушениҳо ки содир карден, баъд метавонанд ки ба ҳамин восита депортатсиятон кунанд. Ғафурова нависонда: ассалому алайкум, агар мигратсионкада работа бошаду патент накарда 2 моҳ шуд, ба вид падават кунем. Чӣ хел мешавад гражданство? Родители гражданини РФ чӣ мегӯед? Дар ҳолате ки шумо патент надоред, дар Федератсияи Россия гаштугузор кардесен ва ҳуҷҷатҳои худтона барои гирифтани вид на жительство пешниҳод карден, қабул ки кардан, аллакай барои шумо патент лозим нестай. ҳамун як справкае ки метиҳанд, шумо ба ҳамун справка метавонед ки гаштан бигиред.
як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака одамои яка писар ба хизмат даъват карда шудааст ё ки не. Касое ки як писар мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд, лекин барои ира тасдиқ кардан бояд ки ба военкомати ноҳия рафта муроҷиат кунед, ҳуҷҷатҳои заруриро пешниҳодшон кунед. Аллаҳ нависонда чӣ ба иққат дурӯға мегӯӣ, дар чӣ дигар хелне ки дар дигар гап мезанӣ, яъне ковера дар назар дораӣ. Бародари азиз, дар дохили видео ман ҳар чизе ки гап мезанам аз ҳамун суханҳоам гирифта номи коверма мемонам ва номи видеома мемонам. Иш проблема это нест. Миша нависонда ака юрист аз Золотая корона кредит бигири хона брай чӣ мешава? Ответ жду, пожалуйста. аз Золотая корона кредит мегирӣ ё ки аз сим-картат қарздор мешавӣ ё ки аз ягон ҷои дигар кредит мегирӣ, дар ҳолати пардохт накардан вақте ки Тоҷикистон омадӣ метавонанд ки тра запрет на въезд кунанд. Ба ҳамин хотир кредит ё ки штраф дигар чизора вақт шуда биспоред. Юлдошев нависонда акай сорбон праваи категорияи Б дар Тоҷикистон чанд сума яка пешакӣ раҳмат. Категорияи Б мисол мегирем, дар аввал шумо мерем пули мактабша меспорен 680 сомон шидагиаи ҳозир. Баъде ки мактабша дарсоша буд карден автодром мерен, дар уҷа аз духтур мегзарену, пули экзамен меспорену, пули дигар чизҳо. Ҳамаи и пуло қонуниам пардохт мешаванд. 2300 ё 2400 сомон мешава обши. Қурбонхон нависонда салом ака чӣ ба ҳамиха комментари менависам ҷавоб наметен. Патента 3 моҳа спорум Тоҷикистон 2 моҳ бестам биём патент мекунам, ҳамун патент кор мета. бале ҳамун патенти пештарат кор мета дар ҳолате ки ту предоплата кардагӣ бошӣ. Агар Миша нависонда ака то хизмат накарда бошӣ ЗАГС намекунанд меган ростай? Бародарои азиз, ин гуна гапҳо ҳамаш дурӯғанд. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки оё ростай ки то хизмат кардагӣ набошӣ Россия рафта наметонӣ, ё бо савол метиҳанд ки оё ростай ки то хизмат кардагӣ набошӣ загранпаспорт наметиҳанд. ин гапҳое ки баъзеи шумо мегӯед дар ягон қонун нест, дар ягон ҷорам тоорӣ намегирад. ҳамин гапҳо аз байни мардум мебирояд, баъд ҳамихе овоза мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.